вазъияти бо озуқа таъмин кардани аҳолӣ дар Туркманистон бадтар шудааст. Хабар медиҳанд хабарнигорони Хроника Туркменистана. дар шаҳри Ёлотени вилояти Марӣ дар мағозаҳои давлатӣ ҳар рӯз ба як оила ду нон фурӯхта мешавад. оилаҳо вобаста ба макони зисташон ба мағозаҳои муайян таъин карда мешаванд. барои харидани нон мардум сарфи назар аз сардиҳои ҳаво аз соати 4 субҳ дар назди дӯконҳо саф мекашанд. норасоии нон ҳатто дар пойтахт низ ба назар мерасад. дар ин ҷо нон ҳар рӯз 3 маротиба ба дӯконҳо оварда мешавад, аммо ба миқдори кам. аз ин рӯ ба ҳама намерасад. нашрия менависад, ки мардум низ хеле пеш аз кушода шудани мағозаҳо навбат мегиранд. дар шаҳрҳои хурди вилояти Марӣ нархи давлатии нон, ки 0,5 манат аст, аксар вақт аз нархи давлатӣ гарон фурӯхта мешавад. дар айни замон ба як нафар на бештар аз 2 нон фурӯхта мешавад. طبق гузоришҳои тасдиқношуда аз 27 ноябр меъёри нон ба як дона коҳиш дода мешавад, менависад сомонаи Turkmen News. طبق иттилои Turkmen News шиддатнокӣ дар ҷомеа афзоиш меёбад. баъзеҳо кӯшиш мекунанд, ки аз набудани нон ба ҳокимият шикоят кунанд, аммо бино ба иттилои манбаъҳои Turkmen News номи чунин ашхос ба рӯйхатҳои махсус дохил карда шуда, нон ба онҳо аз ҳама охирин дастрас мешавад. дар Ашхобод низ камбудии нон ба назар мерасад. сокинони ноҳияҳои хурди 10, 11 ва 30 шаҳр аз сифати пасти нон шикоят мекунанд. агар шумо онро фавран нахӯред, пас рӯзи дигар он туруш мешавад. аз ин сабаб мардум нони нимхӯрдаро дар яхдон нигоҳ медоранд. ёдрас мекунем, ки норасоии маҳсулоти асосии хӯрокворӣ дар Туркманистон ҳанӯз соли 2017 эҳсос шуда буд. барои баромадан аз вазъ, мақомот ҳангоми паҳн кардани мол дар мағозаҳои давлатӣ аз маҳдуд кардани ҳаҷми молҳои ба як шахс фурӯхтани орд ва фурӯши орд ба таври қатъӣ тибқи шиносномаҳо чораҳои гуногуни маҳдудкунанда андешиданд. аммо дар натиҷа ҳамаи ин тадбирҳо ҳеҷ натиҷае надод. норасоӣ ҳоло ҳам идома дорад ва вазъият то рафт бадтар шуда истодааст. ҳамзамон режими Бердимуҳаммедов барои нигоҳ доштани симои худ маблағҳои зиёдеро ба чорабиниҳои гуногуни дилхушӣ сарф карданро идома медиҳад. зимнан бо қабули қарорҳо ва қонунҳои нави бемаънӣ зиндагии беин ҳам вазнини мардумро бадтар месозад. масалан, рӯзҳои гузашта Turkmen News гузориш дода буд, ки аз рӯзи 24 ноябр инҷониб нақлиётҳои рангаш сафед бо ҷузъҳои сиёҳ аз ҷониби полиси роҳи Ашхобод муоинаи техникиро гузашта наметавонанд. طبق иттилои нашрия, соҳибони чунин нақлиётҳоро маҷбур мекунанд, ки панҷараҳои радиатор, бамперҳо ва дигар қисмҳоро ба ранги сафед ранг намоянд ва аз гузоштани аломат дар анҷоми бо муваффақияти санҷиш саркашӣ мекунанд, ҳатто агар он қисм аз ҷониби истеҳсолкунанда насб карда шуда бошад ҳам ва аз ҷиҳати техникӣ дубора ранг кардан ғайриимкон бошад ҳам. хабар дода шудааст, ки чунин фармон аз ҷониби президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов дода шудааст, ки вазири корҳои дохилӣ Маммедхан Чакиевро барои иҷрои ин фармон масъул кардааст. yerine getirmek için